Тинҷи дар сафарем, сару даҳан без порядка, пас нокара, риш пеш ногирифта, бубахшему. Хуб, мегзарем дар масъалаи чӣ гуна бояд иштирок кард дар барномае, ки имрӯз мо тасмим гирифтем ҳамроҳи акай Алиҷони граница. Яъне ки ҳар нафаре, ки агар дар мошини акай Алиҷон граница бира бия, мо маҷбур намекунем, рафт омад номаш ва рақами телефонаш навишта мешавад. Ҳечинем эфир доштам, чақчақ. Оли ман ҳамин ҷавоб дӯстам. Агар намри ҳамҷош, иншоалло. О, чандшанбе оли? Чандшанбе. Маърака кие? Фақат ҷамъа, ё? Ҳам мебинем, иншоалло. Ман звонокаш да эфирам. Ман звонокаш дадорам. Ҳам кисем бигам. Бигам париди мепарам, бигам биист меистам. Худо хайр. Дага видеошка дага. Бачи. Хуб, дӯстон, баъдан дӯстон, кадме ки дар мошини ҳамаи мерава меоянд, яъне ки дар акай Алиҷон, ҳамчунин номаш ва рақами телефон навишта мешавад. Иншоалло, мо тасмим гирифтем, ки агар то 200 каса бара биёянд, дар ҳолати дар ба номи Бобоҷон шавад, ба номи бобои лангари отдельно роӣ мекунам, ба номи ман. Бибин, чӣ қадар, яъне ки бачаҳоро дастгирӣ кардани ҳастанд, иншоалло. Ҳозир нигаҳ кунед. Ҳам дари кафера маҳкам кун. Ҳам хотир бахшиш, дӯстони азиз. Хуб, бози ака Алиҷонро мо даъват кардем, то ки яъне суолу ҷавоб бите, мардума понятка шавад. Барои ман имрӯз навора дар Инстаграм, дар Телеграм, дар Ютуб гузоштам, бачаҳо, ки ин чӣ намудааст, ин ҳалол аст, ҳаром аст? Не, ҳалол аст, иншоалло. Ба кадом хотир ки вақте ту граница мераи, 17 ҳазору, 20 ҳазору, 16 ҳазору, ман намедонам границашу, мерай миёй, номи шумо ва рақами телефонтон навишта мешавад. Вақте 200 нафар аз номи Бобоҷон рафт, сразу ҳамая ба тарзи қуръакашӣ мо чӣ кор мекунем, дар ҳамунҷа, иншоаллоҳ, мегузорем. Ака Алиҷон, чӣ хеле хоб дорӣ? Салому алайкум ва раҳматуллоҳи баракату. Чӣ ҳол дорӣ? Коро хуба, ака Алиҷон, ҳама тенҷай? Шукр, шукронаи Аллоҳи меҳрубони, нами бо ҳамроҳӣ нами пассажирои. Машаалло. Хубе, тенҷе, граница мере, бачаҳо? Алҳамдулиллоҳ, бародар. Ака Алиҷон, ман имрӯз навора гузоштам дар Инстаграм, дар Телеграм, дар Ютуб, ки мақсад ҳар нафаре аз номи Бобоҷон дар мошини акай, ки компания ака Алиҷон мерава меояд, мега аз номи Бобоҷон вақте граница рафтан омадан гузаштан, иншоалло, соҳу саломат, номери телефон ва номшон навишта мешавад. Агар ҳамин 200 кас ки аз номи Бобоҷон шид, мо қуръакашӣ менем. Аз 200 нафар чӣ кор мекунем, ака? Аз 200 нафар як каса, иншоалло, хонаи худо роҳӣ мекунем. Бо имрӯз, алҳамдулилло, ина боз мегум, публично мегум, 100 қуръони дига ман дар ҳамин бозита сар метим, фи сабилилло, анде ки ҳамин кор хуб шава ва 100 қуръони дига аз шахсое ки, мисол мегем, ай 200 нафар намеғалтанд, дуҷа номшу як кас ҳаҷ мерава мея, аз санишу, иншоалло, метуна як қуръон бубара, як қуръон, қуръона мея, ай ҳиҷомаи Бобоҷон 88, ай метрои Люблино, иншоалло, чӣ мегӯянд, мегира, иншоалло. Ассалому алайкум. Алайкум салом. Хуб ҳастед, бародаро? Ба ҳам хотир, акай Алиҷон, хоҳиш, ҳамин тарзи ҳамия бифаҳмон, оддӣ карда, ки мардум бифаҳманд, ки чӣ хелай граница, соати чанд, аз гиҷо мераванд, чӣ хелай, кадомаш ба ҳуҷҷат, кадомаш беҳуҷҷат, ҳамин моментоша бифаҳмон, илтимос. Бале, бале, беҳтарин савол. Аввалое ки ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи баракату, бародаро. Ҳар бегонӣ баъд аз кор, баъд аз соатҳои 8. Иншолло, аз пеш метро котельный кадоме ки ҳуҷҷат дора, меяд, якум мошина мешина, мерава. Кадоме ки беҳуҷҷатай, местоположение мепарте, ай дари хонаш мегиранд, мераванд. Ҳуҷҷатдорош ба тамоми расходаш то суми билеташ 17 000 бурдан овардан. Беҳуҷҷатош мабудое ки дара ягони дагарам гаишнико ман кунанд, хай, мисол, 500 сум, 1000 сум расход дорад. Агар ҳолате накард, чӣ фоида хичаё? Бале. Хуб, баъд дар ҳамин граница кадом ҳолатҳоро шумо гарантӣ метиҳед ё ки мебарем, меёре? Барое ки бачаҳо мегӯянд, ки мо паспорта, мисол мегӯем, дар посольство тоза алиш кардем. Чӣ қадар печати фальшивый бисёрш дорад. Мо алиш мекунем, баъди алиш кардан, яъне ба паспорт тоза моро гарантӣ дорад, ки мисол ҳам ширкати шумо реклама дорем, мебарем, меёрату? Бале, беҳтарин савол. Ин бобат дар бисёр саволо мешавад. Бародаро, ягон одамизота, мисол гап, бовар накун. Ҳар як одамизод фақат коғаз дар дасти худша, ҳамун паспорти худта бовар кун. Вақте ки паспорта алиш мекунӣ, ай посольство бояд шуморо подтверждение битаҳанд. Агар дар ҳолати подтверждение набоша, ҳамун паспорти кӯҳнагитона қатитон бигиред ё ҳадди ақал суратшам боша, ки дар таможня мепурсанд. Мо граница ҳамин сами бехавфтарай, граница Сагарчи мегӯянд, Оренбургский область, хай, қариб 1700 километрай. Ҳамуҷа мебарем, меёрем. Дар оҷа, мисол гап, документ дорӣ, надорӣ, дар таможня ягонтаи хеле гапҳо нест. Яъне ки иншоаллоҳ дар муддати чанд рӯз мерем, меои шумо? 2.5 рӯз мекашад. Не ки, бародаро, аз ҷои кордон 3 рӯза ҷавоб бигирен. Хайраи дурозай ку, мисол, водитель бечорая монда мешавад. Модераторо, ягон кас ҳаст? Модераторо, бачаҳо, ҳамин нисбати граница бисёр саволу ҷавоб мекардем. Ман ҳамин бачаро хоҳиш кардам, ҳамин дар эфир худам дуровардам, ки чӣ саволи шумо ҳозир метен нисбати граница Қазоқистону Москва, Россия дурусттараш. Ман битим, шумо гӯш кунед ба гӯши худо. Ҳамин бародаро ҳашт мошин дора, чор мошин дора, намедонам, ҳамиё мебаранд, меоянд. Бачаҳое ки ҳамҷа тамошо дора, илтимос, ҳамин ман айдия сода. Ҳамин мисоли гап, телефон аю дар рӯи телефон ду бор бизанед, то лайк шава, одам бисёртар шава, ки ҳамин мардака мо чӣ кор кунем, саволу ҷавоби шуморо бигирем. Баъд ака иҷаш чӣ хел шид, документи ме хел шид, хоҳиш мекунам. Не, ба он хотир, илтимос, дар рӯи экран ду бор бизанед, бахилӣ накунед, ки шумое ки ҳуҷҷат доред, шумое ки паспорти шаҳрвандии Россия ҳасте. Ну одамое ҳастанд, мутаассифона, надоранд. Ҳамиё чӣ кор кунанд, соҳиби як ҳуҷҷат шаванд? Хоҳиш мекунам, бачаҳо, бахил наше. Ба худо, бепулай лайк дар рӯи экран бизанед. Мақсади лайк ая ки мардум бисёртар ва суолу ҷавоб, иншоаллоҳ, гармтар мешавад. Модераторо, ягон кас боша, ҳо, буге. Ана, ака Алиҷон, саволи дуюм ҳамин ки мақсад мо фаҳмидем, ки ҳар нафаре ки агар паспорт печати фальшивый дора, панҷта, шашта, мисоли гапу. Як савол аввал ҳамеша тим, ки ака, вақте ки баъзеш намехоҳад, ки паспортша алиш куна, зурш меояд, посольствора 20 рӯз ё 16 рӯз ждать куна, он ҳолата ба ҳамон паспорти печати фальшивый дорош бихеза, граница пересекать куна, ҳамон ҳар як мақсад печатша чанд сум аннулировать мекунанд, тоза мекунанд? Ҳамеша ҷавоб буге. Беҳтарин савол. Ин бобат да мешава. Ҳамин оли баъзе ҳаста бародарое ки мегӯяд, ки дурӯғ гап мезанад. Аллоҳ шоҳида, чизе ки ай калаи худам гузашта, ман ҳамура мегӯм. Бародаро, дара пушен. Ай сари худам гузаштаги ҳамира мегӯм. Одамеш ки ҳами як бор рӯӣ мекунӣ, чорта мешавад, ду бор рӯӣ кунӣ, ҳашта мешавад, дута бромад мешавад, дута даромад. Ҳам қазоқ 5 сум мегирад, ҳам Россия 5 сум мегирад. Ҳам қазоқ дорӣ, пой 10-та дорӣ. Яъне ки агар, мисол мегӯям, панҷ тамом печати фальшивый дар вақти паспорта додам, роӣ кардам, омадиян, ҳамоеро мақсад 10 000 мегирад сари печат ё ки общий? Общий 5000 Россия мегирад, 5000 қазоқ мегирад. 10 000. Бале, ака, дар граница ки Сагарчи буд пешина, мисол гап, граница наи Маштакова буд, дуе мо медромадем, мебромадем, дар оҷа, мисол гап, донашта 500 суми, инакда 1000 рубли медодем, аннулировать мекардем. Ака, ҳозир мо, мисол гап, ҳеҷ касагӣ намешиносем, ай сабаби аксарияти вақт ман фақат билети мехарам, поезд қати мегзаронам. Одаморо бисёртар савол метавонем, барои чӣ поезд қати худтон намедроен? Бародарҷоно, ҳозир граница Маштакова маҳкамай. Ай Тоҷикистон, ай Ӯзбекистон, мисол, ай Қазоқистон, ай Қирғизистон, ҳама через ами Сагарчӣ меоянд. Нейтралка, пробка ҳай. Ай ҳамин ҳисоб 2 рӯз, 3 рӯз, мисол гап, наместем дар ӯ ҷаво. Ай ҳамин суме ки додагиен шумо, ай ҳамин сума, мисол гап, зарани ҳамин раи сафар да биромад. Ҳоли чӣ хел ҳамин додаро ҳастанд, паспортошона сурат мегирам, билетошона зарани брон мекунам. Ҳамин хеле билетошона брон мекунем, мешава ки ай Москва, ай Солилес мегам, билета мегирам, туда обратный мераванд, 3 соат, дери дери 6 соат мераванд, обратный мегардан, меянд. Мешава ки мерем ай тарафи Россия, поезд нестай, ай тарафи Қазоқ ҳастай, мебарем, ай Қазоқ сувор мекунем, обратный меем, ай тарафи Россия местем, мисолга получать мекунем. Хуб, боз як лаҳза, акай Убайдулло, салому алейкум. Ҳамҷа номра такрор када, бачаҳо бинависанд. Акай ки Алиҷон, номр чанда, аз ётш бугом, хел нӯҳсад чанд, акай Убайдулло навис. +7 3 9, +7 3 9 800 41 21. 41 21. Акай Убайдулло навис: +7 3 9 800 41 21. Ҳамия навис, бачаҳо, хоҳиш мекунам. Қариб 500 нафаре дар рӯи экран. Ду бор ам телефона нигаҳ дори, мана ҳамита ду бор бизан, то лайк бисёр шава, мардум бисёр шава ва чӣ кор куна, чӣ шаванд, шерои нар. Раҳмат, акай Байлоҷон. Ҳамиҷа саволу ҷавоби қизиқ шава ва бачаҳо ин баҳра бигиранд. Хуб, ака Алиҷон, суоли дига ҳамие ки кадом ҳолат бачаҳоро ай граница баргардонданд, то есть ай граница, мақсад, Тоҷикистон роҳиш кардан ё Қазоқистон роҳиш кардан, кадом ҳолатҳо буд? Бале, бисёри бародарон намегӯянд, ай сабабе ки одамо аксариятш ки намедонанд, запретшон мемонанд, мераванд ай тарафи Қазоқистон, баъд обратный гашта намемонандшон дуромаданӣ. Одамои шахсе ки аксарияти одамо, ма дар сари худам даштагӣ, ҳамеша мегум, айнами золотой коронара мегиранд, бепарво мешаванд. Бародаро, ма ҳамаро дар назар надорам, уже зиёдаи 2 сол вообще погасить намекунанд. Вақте ки 2 сол ду погасить накардӣ, судебный пристав да подавать мекунанд. Судебный пристав, мисол, шуморо ай дуруни Москва биромаданӣ намемонад, то платить накунед. Хуб, суол ҳамия ки як кас нависа ки ман ай 2019 тамоман ай Россия биромадагӣ нестам. Хуб, на биромадам, биромада мешава, бигзарам, биё, мақсад? Бале, мешава. Дар ҳолате ки запрет агар ягон чиз надошта бошед, 100% метавонед. Мақсад, ай Тоҷикистон омада боша. Лабай, лабай, гӯш дорам. Барои бехавф чӣ? Барои ки бехавф будани худаш, агар ҳамин бародар кадоме ки боша, ман, Аллоҳ шоҳидай, ман мехоҳам ки фақат як бародари ман хирсам рава ай пеши ман. Фақат, бародарҷон, кадоме ки бошӣ, агар бихоҳӣ ки, мисол гап, ай худат уверен бошӣ, лучше бира, бародарҷон, паспорта алиш кун, нав получать кун. Вақте ки нав получать мекунӣ, аҳамиятен серияш дига мешавад. Бехавф мезанӣ, мерай, дар раҳам пулам расход намекунӣ, мерай, ба сари баланд мегардӣ, меой. Машаалло, салом. Хуб, акай Бобоҷон, рӯзи 20-ум Волгоград такси аст, номрои такси намедонам, бародарҷоно, фақат ҳозир вобаста ба граница суол те, ман ҷавобото бигум. Хуб, бародаро, алейкум салом. Кадмет салом та даҳини гапзанӣ, бародар, ҷавоб нагуфтам, бахшиш. Алейкум салом. Ҳозир дар метрои Котельники, кадмет граница ҳозир гузаштанӣ, дар метрои Котельники акай Алиҷон дар мошин шиштага ҳамроҳи бародаро. Ина рақамҳо дар рӯи экран, акай Убайдулло, ина омӯзиши Ютуб навиштага: 9 3 9 800 41 21. Занг бизанед, бре, биёед. Нарх наво чанд сум, ака? Бародарҷон, ҳозир дар қати суми билеташ 17 000. Қати суми билет, ака, хурду хӯрок айхчу мешава? Бале. Хуб, нависта ки: акай Бобоҷон, ман 230 000 қарздорам ай корона, просрочка 8 моҳ шид, то 2 сол нашавад, суда наметан. Хуб, иша нафаҳмидам ман. Метона рафта. Хуб, гражданство подавать кардам, масъалаи подавать кардани гражданство бачаҳо юристҳоро пурсем. Мутаассиф, фақат савол барои граница боша, хоҳиш, бародаро, границаи Қазоқистон, Россия, границаи навози ҳар беге рафта истода. Бародар ҷа ситамшо нависта иста, пайваст ки, мутаассифона наметавонем. Барои ҳамин бародара хоҳиш кардем, бидурояд, то суҳбат кунем, мисли барои чи граница. Хуб, э мардум, ҳами Алиҷон дурӯғ мега, ман рафтам, 20 000 гирифт. Аллоҳ ҳидоят кунад, Суҳроб, Аллоҳ ҳидоятат кунад. Ҳамин номрои мара бугӯ, намедона, бародар, занг биза, бугӯ. Ина ҳозир занг бизан, бугӯ, 20 000 ма гирифтӣ. Муна телефон дар поён навистаге, бас кунед. Ман ай Билайн қарзӣ дорам, ай Билайн қарзо рафта боша, метавона рафта? Э, бале, Билайн ё дахолат надорад. Хуб, акай Бобоҷон, илтимос, падари ман граждан ҳаст, ман рафтам, ду бор гардондан, ака, метавонам рафта? Ай гиҷо рафтӣ, бародарҷон? Ашҳалет навистаги, ашҳалет навистаги. Саволото хуб. Печати фаршиви дорум, метонам? Печати фаршиви, ҳо, савол ака, печати фаршиви дора, чико кунам? Шумо саволро нахонед, ҳамин савол ман ҷавоб дим, ман хонда истам. Печати фаршиви дорум мега, метона рафта омада? Бале. Хуб, нависта ки чӣ хел меги паспорта алиш кун, медонӣ мешунонта ба и кор. Нигаҳ бародар, масъалаи алиш кардани паспорта ия дар назар дорем. Вақте ки паспортҳои одам хеле сол шид, мақсад 10 сола паспорт мегири ай Тоҷикистон, меои уже 7 солаш гузашта, 8 солаш гузашта, 5 моҳш монда, 6 моҳ, 1 солаш монда, аммо печати фаршиви бисёр дорад. Ё даридагӣ дар ҳамин ҳолат меред дар посольство, паспорти нав мегиред. Дар ҳолати паспорти нав аз савол додам ки акаҷон вақте паспорти нав мегирӣ дар граница чӣ мега? Акай Алиҷон гуфт ки дар граница чӣ гуфти ака, худат бугӯ масъалаи паспорти нав, я борга бахшиш бачаҳо бисёр шуданд. Подтверждение ё ҳамун паспорти кӯҳнат аст, суратша мепурсам бародаро. Хуб, нависта ки бобош ман ай рестор нав буромадам, худам метонам гузашта граница ответ бите? Бале, бале, метонам. Рестор ё дахолат надоранд. Аксарияти бародаро ҳамира савол метаҳанд ки мо дар ресторем чӣ хелӣ кунем бародаро. Ҳаматон не, аксарияташ ай сари худам гузаштагия бародаро мераванд граница, мегарданд ай граница меоянд, сели въезд тоза мешава, мерай регистрация мин автоматӣ ҳуй мешава. А я хеле часто ҳуй намешава, ближайший ҳамо отдел да медра, у меня такие проблема мега. Фаҳмиди? Давлениш мекунанд, ҳуй мешава. Бародар, вақте мечта савол дода ки ай 2012 ман депортатсия мақсад се бор ши миём, салом алейкум, гардонда истодам, ту ай гиҷотра гардондаси, ай Тоҷикистон Россия боша, иша мо ҷавоб гуфта наметонем. Бачаҳо, акай Алиҷон такрор мекунам, мақсад граница Алиҷон, ин ҳами акай Алиҷон аст. Ҳамин шахс фақат шахсҳоеро ки ай Россия мебарад Қазоқистон, обратно меорад, дар ҳамин саволҳо ҷавоб гуфта метонем мутаассифона. Яъне ки чизе ки худаш ай практика кориш дар сари рул мешина, қатъи бачаҳо тӯли чанд сол ши ман мешиносам, меравам меоям, ҳамиёро мо ҷавоб гуфта метавонем. Ай Тоҷикистон чуа намегзаре, ин моментоша намефаҳма ширинор. Иҷаи бурдай золотой корона қарздор буда, ай Билайн қарздор буда, паспорти тоза бурдай, печати фаршиви бурда. Ҳамин моментора мо шуморо чӣ кор карда истодем, дӯстони азиз? Ҷавоб гуфта истодем иншоалло. Масъалаи зангирӣ чӣ мешавад? Дафши қатъим гап хабар. Безор мезанам. Граница меравам пайваст. Кадмет граница мере бародари азиз, рақамҳо дар поини накай Убайдулло нависта 3 9 841 21 занг зани, ҳозир на дар чи котельники одам гирифта истай. Мере миёе расходиш 17 000, то есть амо 17 000 мебарам меёра ту. Ав хурду хӯрак шашлик мехӯри, ширинӣ мехӯри, дар манту мехӯри ва кори худа тушка мехӯри ширина. Хуб, ассалому алейкум. Чи брат, месяца назад приехал с Таджикистана в Питер, через госуслуг подавал регистрация, не вышел на ресурс, упал, совет дайте. Клянусь, Камол, этого я не знаю, задавайте это вопрос ради Аллаха какой-нибудь юриста, потому что наши вот сейчас мы отвечаем для тех, кто из Москвы или из России пересекает границу Москва, Казахстан, все. Хуб, шӯхӣ буд. Брат, салом. Фаришта печат я бор. Хуб, Тоҷикистон автобус нест, намедонам бародар. Ассалому алейкум, бобоҷон. Ҳаста кадомеда ки мисол гап Тоҷикистон рав мешаванд, марҳамат, дар метро Котельники через день автобус аста, 11 000 бародарон. Хуб, ассалому алейкум. Реестр амин чёрный списка монд монда истай. Ина додари ман реестрда фуромад, аминда депорт шид, нагузашт ай Қазоқистон. Бародаро азиз, саволотуна пурра ва чётко хоҳиш мекунам, тие ки то шуморо ман чикор кунам. Ака, арзон намешава граница рафтан? 16 999 рубл. Издеваться накунед, бачаҳо, мақум накунед, бачаҳо. Иҷа бачаҳо хоҳарое ҳастанд ки ай суолу ҷавоб ҳамин бегае ҳаста, бачаҳо. Ягон кас граница Қазоқистона дар Котельники бародар. Ассалому алейкум, бобоҷон, мара дар граница визама маҳкам карданд без срок, ира чӣ хел фаҳмем? Бародарҷон, намедонам, шахсе бурдаед, амая савол дида ин масъала хоҳиш мекунам. Брат мой, не доверяет, они обманывает. Брат мой, не доверяет. Я не знаю, этого брата я доверяю, остальные не знаю. Салом алейкум, зинда боше. Хуб, бародар. Ака, корона қарздорум, просрочка 8 моҳ шид, ҳар рӯз занг мезананд, меган суда метимад. Корона тенҷи чанд сол пас метавонад суда бита? Ман ин масъалаҳоро намедонам. Мардуми мардум агирифти, бо битешу документ бурда меёрем. Бе документ чӣ хел мебарем, меёрем, бародар, нафаҳмидам. Бе документ дар назар дора бурда метавонед, оварда. Ин ҳами бародаро кадому документ доред? Ина якта, дута, сета доред, додарҷон? Сета бе документ дорем, якта дар мошин документ дора. Дуюм мошинда се пассажир дора, як пассажир дига дар кора, ки ҳозир рай сафар дар бурем, як пассажир кофта истоида метавонанд. Амма бода дара ягон, агар ягон гаишнико ман кунанд, 500 ҳазор сум айбе бедокументи расход мешавад. Хуб, инҷа саволи хуб дорад. Печати Туркия қатӣ меган мегардона ай Русия, роста ё дурӯғ? Савол. Аллоҳ шоҳиде, дар ин мобада ягон таволи набурдам и хеле мушкилиам шидагӣ неста. Алҳамдулилло, 4 сол боз. Хуб, ассалому алайкум, 4 сол боз Россия миём, документом 100%, паспорт меспор чи меспурдагӣ ман яке ака, нафаҳмидам, бахшиш. Ай золотой корона қарздор бошӣ, чӣ мешавад? Ҳамин шуморо, бародаро, хафа нашед, шояд хай мушкилӣ доште, гирифте, чӣ дар зада ҳамин қарз мегирӣ? Ҳамин мисол мегам, ака Алиҷон, агар қарз бигирам, бояд бар бигардон. Хай, гирифте, зиндагӣ мешавад. Дар ин ҳолатҳо 50 000, 30 000, 10 000, як кило сад мегиранд. Ҳамая ҳаракат кунед, бар бигардонед, худтона дар бало назанед, бародаро, ҳамаи процентш қимат мешавад. Як ҳолати дигара бугум, ҳоҷӣ, мумкин бародаро, чӣ хел бигум, шӯхишон бираса. Бародарҷоно, шӯхӣ не, ин ҳолат дар бародари мо дашидак. Ҳамин золотой корона наспорда, муҳлати 3 сол гузашт. Ака, ман ҳамаро дар назар надорам, ҳаме ки шидагиша мегум. Бародар ай Қабудиён, ай хонашон айҷа судебный пристав подавать мекунад, судебный пристав мактуб мекунад, Тоҷикистон да подавать мекунад, Тоҷикистон участковая роӣ мекунад. 36 000 гирифтаги, ҳамхели майда майда наспорданаш. Тоҷикистон да рафтан, хай, через суд қади ҳисоб мекунад, меспоранд ку сума. Ҳамхели шидак суи чира супоридан. Ба ҳамин хотир, бародаро, ҳадди ақал ҳамин мисол гап, 6 моҳ, 7 моҳ гузашта гу, камтар камтар 10 000, 5000 ҳамхели биспоринаш, запрето намемонанд ё аресто намекунанд. Хуб, иҷа савол дода, ки ман аз золотой қарздорам, аммо дар шаҳри Қазоқистон қарор дорам, дар давлат, чӣ мегӯянд, давлат Қазоқистон, Москва омада метавонам? Ҳамун суми ҳамун худш ҳам давлати ҳам Қазоқистон бихо бигард. Хуб, саволи дигаам, бародарҷон, савол дода, ки ака, шумо иҷа 200 нафар, ай 200 нафара чӣ хел рой мене? Нигаҳ кунед, ина акаи Алиҷон, уҷамра бародаро қатиш панҷ каса, се каса, намедонам, шиштагӣ граница ҳозир бояд бигзаранд. Яъне граница мебара ҳар нафаре, ки аз нуми Бобоҷон 88 ё айнуми Бобои Лангари, ҳар кас мақсад ба, яъне 200 нафар бояд айнуми ман шавад, 200 нафар акай айнуми Лангари. Иншоалло, аз ҳамин 200 нафар ду нафара чӣ кор мекунанд? Ҳаҷи умра рой мекунанд. Дар ҳолате ки хатаи бародар мерай, 17 000 та мегира, мақсад, граница мегзарем ё ҳуҷҷатота соз мекунӣ. Албатта, рақами телефон, гӯш кунед ба диққат, рақами телефонто менависад, номтона. 200 нафар ки пур шид, мақсад, ҳамун 100 нафара мо коғазак мекунем ба тарзи қуръакашӣ. Ин ягон қимор нест. Аз бигем, фоидаи граница бурдан овардани акаи Алиҷон, як нафар ҳамҷа номша ки гирифтем, агар номаш бурмад, хонаи Худо мере, иншааллоҳ, меоӣ. Ҳамаи расходош, мақсад, аз ҳисоби акаи Алиҷон мешавад. Плюс ман ба Бобои Лангари дига, ба ятага айнун Бобои Лангари, ака, вай бобош чи мемуна, намемуна дар и падарко. Иншаалло, бо аз барои 200 нафар ман 100 та Қуръон дига қуш мекунам, ки ҳар нафар, ҳар нафари шумо, иншоалло, ай ҳам 200 нафар бо як Қуръони получать кунед. Но шояд оли бародарои хайрхоҳ шавад, шояд бо 200 Қуръонш кунем. Оли ваъда наметӣ, 100 та ҳисоби худам дар болои ҳамин қуш мекунам, яъне ки шитоби ягонта шумо нозеҳ нашед. Любой шакашидем, акаҷон, биё, Қуръон та бигӣ, Қуръон та бигӣ, Қуръон та бигӣ, ё ки нумат ғалтид, бародар, хови ёнбошӣ, граница рафта омада, занг мезана: «Салом алейкум, Ҷамшед ё Хуршеди фалоние ҳо, номат ғалтид, хонаи Худо». Метавонӣ падар тароӣ кунӣ, модар тароӣ кунӣ, аката, амата, худат бирави ва вобаста дар ихтиёри хита. Шеринар, як путёвка дар ҳаҷи умра, иншаалло, дори. Шеринар, ина рақамҳои ака Алиҷон дар рӯи экран, ака Убайдулло нависа содаиш, омӯзиши Ютуб, ина 999 841 21. Ҳозир қарор дорад дар метрои Котелники. Ҳар бегаи ҷа чӣ мена, як мошин, ду мошин роҳӣ кардан, иншаалло. Брат, патент споридим, отказ биромад, граница метавонам бирам, бигзарам, бидром обратно Москва? Савол ба шумо, савол да ҷавоб. Метавона. Ҳамин бародаро бисёр ҳастанд, хеле патентошон мегӯяд, ки мо бирем, як сол дигар наметонем када. Бародарҷоно, агар кадомитам хеле аҳвол мушкилӣ шидай, агар патент ай 6 моҳ гузашта боша, ту метавонӣ мерай, смело граница мегузарӣ, мегардӣ, меои, мерай, патенти нав да подавать мекунӣ. Агар то муҳлати 6 моҳра нашида боша, шумо мерем, фақат части ё гости карда метавонед, патент карда наметавонед. Хуб, суоли дига ҳаме, ки кадом граница мебарем, меёре, шумо дар чанд рӯз мебарем, меёре? Граница ҳозира дар ҳамин граница Сагарчӣ мебарем, Оренбургский область, 2,5 рӯз мекашад. Не ки, бародаро, шумо 3 рӯза ҷавоб гиред. Аксариятон, мисол гап, кор мекунед, дар таи даст ягон бригадир, ягон фирмаҳай, баъд аз шуди 2 рӯзара мегиред, мен, мисол гап, гап мешунавем, ё аксарият чи ҳастае, ки ай кор сартон мекунанд. Ба ҳамин хотир, бародаро, 3 рӯза расчёт бигирем ва рӯи сафар да биброем. Хуб, дар граница барем. Хуб, саволи дуюм ҳамин, ки дар граница ба регистрация и амина чӣ хел мегузаранд? Хуб. Дар граница, ҳоҷӣ, дахолат надорад, фақат паспорт миграционный, тамом. Регистрация, пегистрация ё дахолат надоранд, патент матент ё фақат дар роҳанд, тамом. 100 миллион пула гузаронда мешавад. Рости, масъалаи пул наги, мо ай пул қарздорем. Мӯи сара дар ҷо часпонди, дар оғузмед. Хуб, чиба пура нахонд, чи чиба пура нахондӣ? Гари дига гада гуфта, ӯ гуфта хешома роӣ мекунам. Э, бобоҷон, шорида ҳечи нафаҳмидам, бародар, бахшиш. Салом алейкум, ман заграна паспорта як сол шид, чи паспорт гирифтан, ма граница нагузаштам, чӣ мешавад? Рафта омада як кад менависта, ки ман як сол шид, паспорт гирифтам, аммо граница гузашта нест, наомадагиам, чӣ хел мешавад? Оё, ака Алиҷон, бурда оварда иншоалло метонӣ? Бале, метавонам. Ака, ассалому алейкум, ман як сол шид, патент надоштум. Ма сентябр мега, як сол шид, патент надоштум, рафта омада метавонам? Суол дига. Бале, метавона. Ай сабаби бедокументӣ ҳами дар роҳ да ма бодое, ки ҳами гаштигӯ ягонш да ман кан, ҳами расход 500 сум, 1000 сум расход мекунам, бародаро. Хуб, ассалому алейкум, ман хонаи худо раҳкием, чӣ хел бирам? Да ҳами ака Алиҷон навис, иншалло шуморо рақамҳои ҳаҷи умрара метия, баъд мана мепартоям, ман чикор мекунам, мегирам, мебарамад, иншалло. Хонаи худо ҳеч кадар ҳеч кас ҷавоб намета. Хуб, гирди пилчум чи ҳамира барвақттар нагуфтен, одамо ҳоли хованд. Хуб, ма иншалло ҳаракат мекунам ба қадри имкон, ваъда наметим, просто баъзе маҳал дер мешавад. Оҳиста оҳиста ҳами бегаё қатъи акаи Алиҷон дар ҳами темаҳо суҳбат кунем, то мардум чикор кунанд. Бародаро, чӣ дурӯға ина, ака Алиҷон? Ҳамун сум бачаҳо иҷоза дорам нишон шо битин? Бале, ина, додаро. Ассалому алайкум, бачаҳо. Айҷои худат, ака? Айкуйбеш ёвом. Айкуйбеш. Чанд сум ака ваъда дод, баъд чанд сум барад? 17 000 да гуфтагия. Мо да сум важный нест, мо ҳами граница бирем, бием, мо ҳами сум да мақсад метем. Алло, сафар. Салом, о, ақиб ки буд, се гап зеса буд, акам? Додарлои ҷон, чанд сум гуфтаг? Салом алейкум, ака бобоҷон, тинч, хуб? Чикеле? Саломат. Шуга. Акаҷон, ба Аллоҳ қасам мекунам, ман ҳани ранги нам бачаҳор бедокументам. Ман гуфтам акаи кира Алиҷон, гуфтам, ки ман хай положение рисковать мекунам, мерам, чиз ша наша, бо акаи Алиҷон мега. Бале. Ия тақдир, ия ягон чи нест, ки буга ки виноват ин бурмон чӣ кард, ит немҷата чиз наштаги боша, мера. Бале, роҳкиро чанд сум шидаге? Бале, роҳкиро 17 000 шида, 17 000 шида. Акай бобоҷон, то мурдан та зинда бошӣ, саломат бошӣ. Хуб, чӣ мошина, ака? Мошин Лексусай чи Тойотай, чӣ мошинай, ака? Ҳоҷӣ, ҳозирада дар Котельникида дута мошини чоркаса ҳай. Ай сабабе ки таки мошинои мо, бародаро, чӣ хеланд, ки дар видео да мебинем, бародаро, именно ҳамаи шумо ман як мошина, мисол гап, туғрӣ карда наметавонам, бачаёча. Мешава, ки шумо миен, например, Ландкрузер дар граница ай, ё Маздашай дар иҷа, ё Волксваген Каравелеш рафтагиай, мисол гап, мошинои майдош дар ина. Аз он ҷумла ҳозир дута мошини чоркаса дар Котельники, якта чор бародар шидагиай, якта дигаша се кас шидаги, як одам дига дар кое, ки роҳи сафарда буброянд. Хуб, акай бобоҷон, документҳо муҳлат гузашта мешавад, бирем, бием? Хуб, иҷа савол дода, ки акай бобоҷон, документҳо муҳлат чӣ буд шида, мана бурда оварда ба хости худо метавона, наметавона? Бале, бародарҷон, метавонем. Фақат як чиза, бародаро. Фуромӯш накунем, ки бисёри бародаро ҳастае, ку мегӯянд, ки ту моро бад гарантия бурда метонӣ. Э, бародарҷоно, ман ранги шумо дар ҳамин Москва муҳоҷирам. Ҳамин ҳамамон медонем, ки ҳами имон дар документи имон ку ҳеҷ кас ҷавоб гуфта наметонад. Аммо мо сабабгорем, ба хости Аллоҳи меҳрубон мо ҳамин дараи сафар да мебироем. Худоро зуҳура мекунем, ки ҳам бародарои мо соқ саломат бирем, бигардем, бием, ба хирсандӣ биян. Ҳамин бародар я ё рафиқш раҳкишид, мегӯяд, ки фалони акара занг бизан, мисол гап, беҳтарин инсон ё беҳтарин вайтило будан, мо рафтем, нағз омадем. Бале, дар ин савол худ як гап мегӯм: мо ҳар сол, алҳамдулилла, тӯли 4-5 сол шуда, ҳаҷи умра қатъи ака Ҳасан бурда овардастем. Ширкати Замзам мегӯяд: «Ту мана гарантия метӣ, ки ман ус миём, медурам ай хонаи худо?» Мегӯм: «Валлоҳи қасам, ман гарантия наметим». Но дар давоми 4 сол ду нафари моро гардонад. Як нафараш, яъне, судебный дошт, кадом маҳалли одам киштода ё ки дизида будам, хеле вая ҳамун граница маҳкамаш кардан, як рӯз Тоҷикистон шура кардем. Як тайгаш 67-та печати фальшивый дошт, 67-та. Яъне ҳамун ҳаҷ ҳурмат гирифта роиш кардан. Ну, остальные ша як соати, 3 соати, 5 соат маҳкам кардан, гузаштанд. Ҳамчунин ҳамин бародарам гуфтааст, ки Аллоҳ худаш, ба хости Худо, ай практикаи кори худаш, ака Алиҷон гуфта истода, ки ҳамин ҳолатҳое, ки золотой корона буд, яъне ки печати фальшивый буд, ҳолате ки чанд солши нарафта буд, ҳамин ҳолатҳо рафта омадан, ягон ча нагардонанд. Аммо дар ҳолате ки запрет дорӣ, депортатсияи, албатта тира мегиранд, роӣ мекунанд. Ба як сигаам фаромӯш накарда боша, ҳаматам соз боша, Парвардигор агар ки ҳамиҷа ризқи тира тамом карда, мақсад дигар дар Москва айнуни бобои Путин муна мехӯрӣ. Ба ҳамон хотир т тамом мере Тоҷикистон, яъне ки насибу обу донат канда шид. Ин моментоҷа фаромӯш накунед, шеруина. Ба ҳамон хотир мана гарантӣ бити, гарантӣ нест. Ҳамин чизое ки аз практикаи худаш рафтем, иншоалло омадан, яъне ки ё ҳамун граница ҳозир шиносо доранд, хай, ба сар ҳамаи чиза дар экран гуфта намешавад, ба тарзи худшо мегузаронанд, мегардонанд, меёранд. Ту аку ҳозир бо иҷа бигем, гарӯз монтаж кунед, перевод кунед, пугаи қавм кунанд. Ба ҳамон хотир ҳама чиза дар экран гуфта намешавад. Бо ба хости Аллоҳи меҳрубон, ҳамин бародарои на дар рӯи экран дам диданшон, Худованд насиб карда, соқ саломат бираванд, бигардан, биёянд. Иншолло, обязательно видео мекунем, бо мегем: иҷа биёр, ина додара нигоҳ кун, ҳоҷӣ, золотой корона. Қарздора ё? Не, 45 000 қарздора, просроченный шидагиай. Я бародар дар мобайнда занг дестай, просроченный шидагиай. Паспорт печати фальшивый дора мешава гузашта? Ҳозир гуфтем, ки вақте мери, ҳама чиза дар рӯи экран гуфта намешава, шерои нар. Яъне ки печати фальшивый дар оҷа туғрӣ мекунанд, мегардем, ё мешава. Хулоса, бо дабало назанем. Ассалому алайкум, ака, аз Санкт Петербург мошин дорем? Не, не, аз Санкт Петербург надорем, шерои нар. Барои граница мегӯям. Граница пресесамтари ширкатҳои боварӣ нест, мега. Ҳастай, барои ҳуйкагем, ай Питерам. Ина, бародаро, 3 та 9 3 та 9 841 21 занг бизанем, мега ина дорем. 120 000 одам амнистия кадайша, ҳамин рост боша, ман намедонам, акам, чӣ? Не, не, ёра намедонем. Масъалаи золотой коронара такрор ки, як борга хоҳиш мекунам. Бародаро, инаҳа аз он ҷумла инами додаре, ки дар қафода шиштагия, чанд қаш, додарҷон, айтая? Ай ма 3 сол, 3 сола уже за чӣ гирифтагиай, кори нама гузаштам, рафтам, гузаштам, рафтам, ягон вақт. Чанд сум қарз дорӣ? 38 000 шудагиай. 38 000 қарздор шудагиай, 3 солай, мисол гап, рафта гашта омадестай. Кор нарафтам, какай, бобоҷон. Қазоқистон мебарем, мега, кадом границаш? Граница ҳозирда граница Сагарчи рафтесем, Оренбургская область, Солилес меган ҳамҷо. Хуб, дӯстони азиз, ина масъалаи граница боз такрор мекунем: 3 та 9 841 21. Хуб, ин бародар шахсе буд, ки чи аст, граница мебарам, ёам чор панҷта мошини Ландкрузои бадвоима дорам, хак таърифш накунам, дабало бизанам, бо дорам. Плюс ин, дӯстони азиз, бо ду мошини дига майда доранд, яъне ки намедонам, Фольксваген будан ё ки Шкода будан, ҳамин хели. Ина рақамошу занг бизанед. Ҳозир да ҳар бегонӣ аз Котельники мебаранд, меёранд, иншалло, ҳар бегонӣ. Нависта, ай Челябинск дорен, бухон, успел накардаси, Ислам, бахшиш, ай Челябинск. Бародаро, бахшиш, ки дар номро занг мезанед, аммо мо ҳамсӯҳбат шидестем, наметонем бардошта. Баъде ҳамин эфир боша ё бинависонед. Иншоалло, обязательно ҳои мегем. Дар WhatsApp нависед, дар WhatsApp. Хуб, нависта, ки бобоҷон, як бародар дорам, 6 сол шид, документ надорад, граница рава мешава ё не? Аммо барои як бор гуфтам, ку ҳамҷа чанд қабл пеш, барои хирсанд будан, бародар, якум учат алиш кун паспорта, бехавф мешава, мезани, мерай, дар раҳ пул мул расход намекунӣ. А бугӯй, ки мебарем, меорем, ба ҳамия мебарем, меорем, просто дар раҳ да гаишникҳо ман мекунанд, мисол гап, ин қадар сум расход мекунем, бародарҷон. Хуб, иҷа савол дода, ки ман шаҳрванди Россияам, аммо паспорти загранша надорам, мара гузаронда метавонанд ё не? Заграми тоҷикӣ дошта бошӣ, бале. Бобоҷон, шер, ҳамин саволе тиба, ки дар теле дигар хел договор мекунанд, дар раҳ мебироянд бо, яъне ки мега, ки дар телефон, мисоли гап, 17 000 меган, вақте дар раҳ мебирои, нарх гапҳои ҳамин одамо дигар хел мешавад. Яъне ки шуморо дар назар дора, ҳамин гапҳо ҳақиқат доранд ё надоранд? Бале, ҳоҷӣ, буд моменто, бародаро, шумоам правильно буфаҳмед, буд ҳамин хели моменто, барои чи ки мо сагарчира намедонистем рав руша. Мо уҷада, мисол гап, ранги новичок борӣ будем, мерафтем, Аллоҳ шоҳида, то 2500, 2000, то 3000-а билет мехаридем. А ҳози, мисол гап, раҳша ёд гирифтем, чанд бор рафтем, омадем, ку медонем, ки ай ки билета бихарем. Мисол гап, через посреднико кор намекунем, прямой кор мекунем. Ай ҳамин ҳисоб 18 000 мегирифтем раҳкиро, 1000 сум барои платный дорога мегуфтанд, 19 000 мешид. Инакда як хел бародаро ҳастем, ман ҳамаро пас намезанам, як хел вақте мешава, ки то 20 000-ам мешава. Не ки, бародаро, ай ҳамин имрӯз эҳтиборан, ма даҷи шумо дам голос-кам гуфта будам, ай ҳамин рӯз эҳтиборан, бародаро, уже мо билета ёфтем, мисол гап, роҳҳои осонша, раҳкиро қади суми платный дорогаш, бародаро, қади суми платный дорогаш, ай ҳамин имрӯз эҳтиборан, мисол гап, 17 000. Хуб, савол дода, ки билети чӣ мехарӣ, қа билет дорӣ? Бародаро, мо мерем, я бародар, я дар мобайн занг диса, бародарҷон, амра прямой занг да, бародарҷон, мо мерем, ба қариби границара 30 километр монданда, 30 километр монданда, бародарҷон, поезай як станса ҳай, фақат ай тарафи Россия, тарафи Қазоқистон мо билет мехарем. Ай тараф, мисол гап, ай сабаби чи? Ай сабаби дурун нейтралка, ай Тоҷикистон омаги, мисол гап, одамои граница гузаштаги, узбекҳоам гузаштаги, нейтралка пробка, мисол гап, як сутка, 2 сутка дар дуруни нейтралка намонем. Ай ҳамин сабаб, мисол гап, ай ҳамин суми додагии шумо мо билет мехарем. Мешава, ки айҷа туда обратно билетона мехарем, мешава, ки ай тараф Россия нест, например, пагашта ай тараф Қазоқ аста, мебарем, ай тарафи Қазоқ сувор мешавад, ки парамиян, мо меем, ай тарафи Россия месем, мисол гап, получать мекунем, пассажирона мегирем. Хуб, бачаҳо, шумо ҷа сахтгирӣ накунед. Пеш ҳамин границаи Қазоқистон 8-9 ҳазор буд. Ҳамин то ин ҳами, то хато накунам, то ҳами Крокуса ё баъди Крокус 8-9 ҳазор буд, аммо баъди ҳамин қимат шид, як якбора 20-25 ҳазор шид. Ҳамин бародар гуфта истода, ки мо дар границае ки мебурдем, новичок будем, мисол мегӯем, инҷа мегуфтем 15 000, аммо рафтем уҷа, раҳпли чӣ мегӯянд, платный дорога додем, имелисаша додем, ҳамун хел нарх наво бозӣ кард. Боз ҳамин рӯз пеш ай ҳамин эфир кардан ман голос кард, ки бародарора 17 ҳазорӣ бигӯ, ки уҷа мо роҳи билетхариша, яъне ки уҷаш мебаранд, 30 километр мондагӣ поезда билету мехаранд, дар поезд мере туда абран, айси мере мегзаре, айси бо мегзаре, дар дигариш мешине, меои, гуфтаи соиштероазор. Хуб, ба ҳамн хотир ин масъала ҳамин хела. Ака Али мега, Ларгус намехарем, бародар, чанд боши, гуфтаи сода. Не, саломат бош, бародарҷон, Ларгуса бахдок халқ хидмон намешава, бародарҷон. Мега, 7 моҳ шид, бе документам гузашта рафта омада метавонам? Бале, бародарҷон, метавонӣ. Барои ҳамае ки мара, мисол гап, ҳоҷӣ, одамо аксариятш бовар намекарданд, мисол гап, ина чӣ хеле дар ҳамҷо якеш рафтагӣ неста, мисол, 2018 ё 2020 рафтагӣ ки набоша, намедонам. Ба ҳамин хотир, Аллоҳ шоҳиде, ман ҳамин бобои лангарира ду маротиба бурдам, худаш аз он ҷумла дуруни поезд омад, худаш ай ҳамиса бурдам, аюса поезда сувор кардан омадан. Мисол гап, худаш видео кардия, ки действительно ба поезд чӣ хел, мисол гап, ҷои азоб намекаша одам, дар дуруни нейтралка мере, ай гушнагира, мисол, ай чихтестира, ай ждата безор мешавад. Ай ҳамин ҳисоб, мисол гап, чӣ қати медрорем. Бачаҳо ҳоли дур наре, ки ҳозир баъди як одами дигара пайваст мекунам, бачае ки ай Тоҷикистон бо меёра. Дур наре бачаҳо, ҳоли зия гап хабар нав сар шид, граница барор нав ба хаб хӯрдан. Ҳо, хуб. Бачаҳои шаҳри Санкт Петербург, мо дар чиам? Дар шаҳри Санкт Петербургм шероинар. Иҷа мақсад ай мамин истифода барам бародаро. Блогера бераҳмош. Ин ай ҳамин метро Приморский кафе кия? Пловхаус ин ҳа шероинар. Ина биёед дар ҳаминҷа ошои девона мекунад. Ин яташ нависа ки пул додаи содай ҳамаро таъриф дорӣ. Не, дӯстони азиз, ҳамин чизе ки ҳаст, Аллоҳ шоҳид ки ина ман ба ҳамин акай Алиҷон дар масъалаи эфир валлоҳи қасам маслиҳат накарда будам, рост пайваст кардам, гуфтам саволе мардуме ки ҳамаро ҷавоб гӯ. Плюс ин се бародар, чор бародар дар бар шидагиан ки ягон ташхис тавориш нест. Яъне ки ба ҳон хотир гуфтаистам бародаро ки иншааллоҳ ҳаракат мекунем ки як дастгирӣ ба муҳоҷиро ба шерои нар бишавад. Хуб, хуб, ами савола мехонам, ака Алиҷон, шуморо пакинун. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Брат, гапи рост мегам, граница рафта омадан барои шофёр осон нест. Аллоҳ нигоҳ бидора. Бале бародаро, ман минат ака ака бода чи ака да паспортум фальшивый печать дорам. Дар граница проблема намекунанд? Савол. Ами саволо ҷавоб ти? Метавонӣ гузашта бародарҷон, ами граница ки мо рафтесем ҳозира да шери Аллоҳ беғарз ай раҳгирот 10 000 отдельный бигир. Мешава ки мисол га 5000 мети мегзарава мерава. Мешава як хел вақт ки паданалати ами ҳам иса мисол га 5 сум мегира, ҳам уш ҳам уш мисол гап 5 суми мегиранд. Ис 5 суми шахсое ки печати фальшивый дорая бародаро. Бой ҷанаге шумо 17 000 гуфте, ина моро 5000 дига мо гирифте. Шахсое печати фальшивый доре қатъи сум бигире. Ё ки бирай дар чи дар посольство паспортотро нав кунӣ. Паспорта нав кари, ай посольство подтверждение ё ки паспорти кӯҳната суратшо бигӣ ки мо ҳо дар ҳақиқатан дар посольство паспорт мо алиш кардем. Барои кӯҳна ба дирида бад ягон хай чӣ мекунӣ? Ҳама чиза дар экран гуфта намешавад. Хуб, бародарои азиз, акай Алиҷон буд бо шумо, ширкати Алиҷон. Ҳар бегони аз метрои Котельники иншоаллоҳ меравам меоям. Манам акай Алиҷон ҳаракат мекунам, ҳар бега я эфирча кунем, ин бачаҳо ту чико кунем, я интервю хуб бигирем. Яке пага агар омадан ин бародаро пешакӣ мана занг бизан, я эфир кунем, ҳамин бародаро қатӣ рафтан бояд бипурсем шу мардум то боваршу иншоаллоҳ комил шавад. Сиҳат мо ба хотири Худо гуфтем, ин дурӯғам намегем. Иншоаллоҳ, иншоаллоҳ, қабул ай. Монда дар амони Худо бародаро, ягон гап паста буланд гуфта бошум, бахшиш. Аллоҳи меҳрубон ҳамаи мо шуморо нигаҳбон боша бародаро. Хуб, бародаро азиз, ман ҳозир хуб, акаҷон, Аллоҳ нигаҳбонат, пайваст мекунам шахсе ки ай Душанбе Москва меёра, ай Москва Душанбе меёра. Хуб, хоҳиш мекунам, эфир як камакак мечаспад, барое ки ман ссылка ра ба он одам роӣ мекунам. Илтимос, набуроед, қарор бестед. Душанбе мере ва ай Душанбе исм ё ин ози бародара медорам. Кадмет граница гузаштани рақамҳо дар таҳ навиштагианд: 3 9 841 3 9 841 21, ширкати Алиҷон. Иншалло раве, аз номи ман иншалло гап зане, номото нависе. Парвардигор насибат карда боша, яки хонаи Худо мерай, рафти дар ҳаққи ман дуо кун. Хуб, пайваст мекунем Икромдина ай шаҳри Душанбе. Ассалому алайкум, ака Икромдин. Алейкум ассалом, акаҷон, чӣ хеле созите инҷа як Хуб, бародарҷон, ака се чор савол дига хита метим, баъд хуб, модераторо ягон тад боша, як бор ҳо биге. Хуб, бародари азиз, савол ба шумо: ай Душанбе ба Москвара чанд сумӣ оварда истоде да мошин? Ай Душанбе ба Москвара ана метро Котельники, Садовод, Люблино, айҷа мегирем 15 000, 16 000, 17 000, смотря мебинем чӣ гап, чӣ хабар. Ами конечный ш 15 000 бо мешавад ки мисол арзонтарам меша, варианта мебинем. Яъне ки шумо як баробари самолёт арзон мегиред дар мошин. Мошин ту чӣ хеле ай? Мошинмон Тойотои Велфард. Шаш нафара, ҳафт нафара, 15 000 ирси метия. Дар ягон милисаву гап хабар дара, ба ғайри хӯрданаш, хӯрданаша беракни вай кисаи қидаш мехӯра, кори вай, дигар расход мекунам ё намекунам? Ака, ай тарафи Тоҷикистон мерафтагӣ, акаҷон, ай тарафи Тоҷикистон мерафтагӣ то Москвара аками 15 000 мета, халос, дига дар ягон ҷо сум намета. Мақсад, хӯрданаш, дар гиҷо чӣ мехӯрад, чӣ кор мекунад, ҳама шарт шароитои хичай. А ай тарафи Москва меомадагиё, ҳамо гуфти акай Алиҷон, тамошо кардам, рай платкава, ана гаишникодан мисол меқапанд, мисол хай ӯ Ай проблема. Москва ва Душанбе чанд сум гирифтаесте? 15 000. 15 000-у 15 000. Бале. Аюсу 15 000 айса вобаста хӯрдани худшону. Баъд ай Хӯрдан Москва ай. Одамо, шахсҳои бедокумента Тоҷикистон мебарӣ ё намебарӣ? Мебарем, ака, мебарем, фақат рай платка кати и рай ами то ҳадди имкон рай безопасность кати. Безопасности. Дар ҳолате худо накунав, фальшивый дошта бошад, дар даст бихӯра, баъд чӣ мешавад? Не, иншалло, то ҳами вақт ҳоз ягон вақт ҳами мушкилӣ нашудааст. Фақат ҳамин печатҳои фальшивый дар сарҳадо ба кор меравад. Мақсад, ҳамо чизе ки гап доранд, дар сарҳад мешавад, ки сумкати мақсад мегузаронем без проблем. Чанд сумай гап байни худ? Ҳар хел смена ҳаст, ки мисол 3 сум, 4 сум, 5 сум. Хуб, бародаро, ин акай Икромиддин буд. Рақамҳо чанданд? Рақамҳои тоҷикӣ ма ки дар иҷа чӣ хел менависам? Ҳаму та бугу охи, 985, баъд плюс 990 ча менависанд. 904 66 77 88. Рақама бинед, рақамаш ай худаш зурай: 904 66 77 88, 66 77 88. Кадми Тоҷикистон мере, ина рақам, ай Тоҷикистон Москва мере, занг бизан. Ина бародар Икромдин мошини Валфар, Тойота дора. Ай бародара ман тӯли чанд сол ши худам рекламаш мекунам. Хуб, салом алейкум, шофир дар кор нест, мега. Шофир дар ко ҳамҷа бародар нависта буд: бобоҷон, ман як чӣ дорам, Тоҷикистон раҳкиям, як рекламам ку, мошин дорам, бобоҷон, ҷавоб те мада, се одам дар кора, Душанбе, мошин гелик. Ина кадме дар гелик рафтани, бародаро, ина ҳозир я бародар рафта истода, як чанд су мегира, намедонам. Охе, бародар, гелик гуфти, гиҷо шиди? Баъд иҷа номрота нанависӣ. Хуб, бародаро азиз, ай Душанбе ки боша, кай ҳозир аюса ресту? Ай Душанбе насиб боша, рӯзи 17-ҳум ё ба 18-ҳум числоро ҳаракат мекунем, раҳ мебурем. Республика Калмика. Баъди намози ҷумъа насиб бошад. Продлить мешава ин масъалаи продлить, алиш кардан, въезд кардан. Бародаро, ин масъала намефаҳмам, ман такси нестам. Бародаре ки Заур, Заур дадачие, ҳамун чита навис, рақами телефонта навис, бачаҳо касе рафтане бираванд, бародаро. Хуб, бародари азиз, кадме ай Душанбе омадане, ина сета 66 77 88, 904 занг бизане. Ина Икромдин ай Душанбе оварда истода. Ина бародар дар рӯи экран қати шумо. Барои чи ман ин бачаҳоро ҳаракат менам рӯи экран бирорам, ки не суҳбат кунам, мардум бигӯянд, ки бача ина шофёрам яй, мошинашам яй. Хуб, акай бобоҷон, саволи ман, бародаро, саволи ман ҷавоб те, ҷавоб кунӣ ҳамин саволта ҳаракат ки повтор бити, успеть накардастам, бовар ку. Депорт будагира метон оварда? Депорт будагия не, бародаро. Депорт будагия бурда метунӣ? Ай Москва оварда метонем, ай Тоҷикистон тарафи Россия наметонем. Шофёр дар кор нест? Не, озирашда, акаҷон. Навис, менавис номрош, номрош 904, не осуна кане, 904 66 77 88, 66 77. Нархш нархша намон, охи номрта навис, шери нарх. Ина бародаро, 904 66 77 88, ай Тоҷикистон ба Москвара. Одамое ки мисол бо занг зананд, муомила кунанд, шарт шароитошона бифаҳмонанд. Бо ҳаҷару ҳуҷурш мекунӣ? Бале, бале, ҳамиш смотря мебинем, муомила мекунем, ҳами рӯи инсон ширина, якай боҷон. Бародаро азиз, мега ки ҳатто депортатсияра ай Россия Тоҷикистон бурда метунам, ай ус овардани бо и выдворениш че метона, метона. Ин ҳами Заурбек рақамоша навистай, бародаро азиз, ман ҳамҷа рақамоша закрепить мекунам. Ина ҳозир мошин, се одамш дар кораи, Тоҷикистон меравам. Ман ба худо ин бародарро намешиносам. Пеш ай раҳ кишидан бибине, бишиносе, қатъи суҳбат куне, баъд бире. Ина Заур, ина рақамош 926 387 41 21, тоҷики мусалмон. Ин номерои акай Алиҷона, одами Алиҷон боша, без проблема. Ку Ҳуна кадме Тоҷикистон рафтани ина бародаро даиҷа Заур навиштагим 926 ина ахирш 2141 кадме ай Тоҷикистони омадани ина бародар 904 66 77 88 курамо чу ки роҳкирора биген роҳкирора бугӯе роҳкиро гуфтастем 15 000 ай Москва усу ай усу 15 исы бо сухани шир ширин ай мора ай ҳечаш мебурад чун ҷон бара. Бале. Одами ҳичка нест. Ме шуморо намега Заурбек одами ҳичка. Мада я одами худоем. Мада як одам дар кор пагада. Бародарҷон, ман ҳамаро иҷа монда наметунам. Ина ҳами табур омада истиям. Ина ми ки нависта истода шу. Бо чикор кунем шероинар? Пародканда лашкар наояд ба кор, 200 марги ҷангӣ беҳ аз 100 ҳазор. Ба ҳам хотир ҳама вақт сарҷамъ бошед. Ассалому алайкум, ман гражданин Таҷикистан. Чи? Таҷикистана, лекин военный коргар кардем дар Питер. Таҷикистан рафтан чӣ хел? Нас ватанай. Бисмиллоҳ мерай. Бисмилла ватан, ватане шероинарей. Бародаро, 17 число тарафи Москва меброем. Метро Котельники, Садовод, Люблино. Рӯзи 17 ба 18 число. Ака, мошини номри тоҷикира кадом граница гузарондан дар кор, ака? Без разницы. Ай кадом шаҳр, например, ай кадом шаҳр тада? Салому алайкум, ака бобоҷон. Ман коргари дар кор аст дар Москва, ҷавоб тиҳен. Хуб, Аликбар Аликбар Исоев ба ҳамин рақамҳои нами 904 66 77 88 навис дар номри ҳамин, иншоалло номрот ҳамин партоя. Коргар дар кора, иншоалло намрем, ҷои кор хуб боша, ҳама тен боша, ман шуморо ба кор иншоалло коргар таъмин мекунам, иншоалло. Акай бобоҷон, мара кулуҷ бите, ҳамара имконият дода надорам. Номрои таксис пешина ва ҳозираша нависен. Бародаро, ина номрои такси пешина ҳозираша ина ин бародара 904 66 77 88 нависем, метияту номрои акалиҷона. Ӯ номрои пешина 3 9 841 21 буд, 3 9 841 21. Ман самокат дорам, як кас дар кор мебармаш ба самокат. Аки давай худат рафтаам ги чикр кара. Эҳтиёт ки. Эҳтиёт ки бо гаё накапана. Хоб, акай бобоҷон, номерот сета 904 66 77 88. Салому алайкум, Душанбе рафтаним, ягон мошин боша мебарам Тоҷикистон, акай бобоҷон. Бародар, намедонам. Маъруф, намешава. Саволи туро уже се бор навистӣ, нама хондестам, намешава, акаҷон. Чӣ намешава? Кадом вақт гардондагиян, кадом вақт, кадом моҳ, чанд қа шуд Дар гардондагиян? Куҷои кор, ҷои кор дар ҷой, бародарҷон, чида нахонди, успеть накардастам. Хусрав бародар, эфир пайваст кун. Хуб, Ситамшоҳ, ман ҳозир охшеш шуморо пайваст кунам. Шеринар, ҳозир шумо дар ватсапи ҳамин бародар бинависед: +7 +992 904 66 77 88. Ҳамин ссылка ра ба он бародар Ситамшоҳ роӣ кун, дар эфир будромш ай сарш мега мана пайваст кун. Ман иҷа пайваст карда наметунам ёра. И бародаро ватсапошо доштам, ссылка роиш кардам. Якним сол шид, якним сол шид навиштаги. Ай маъруф ай ки бидро, ман иҷа қабул менам. Роҳ чанд рӯз аз Душанбе ба то Москвара чанд рӯза мереми? 3-4 рӯз, 3-4 рӯз, то 3-4 рӯз. Мақсад сарҳада дидан дар кор. Агар мега ай Тоҷикистон овардим, ай граница гардонданам, чӣ мешава ҳолум? Ай граница гардан, мисол, мо дар сарҳадем, тра мисол мебаранд дар дигар ҷо, мисол катид муомила мекунанд, документота метан, ҳамара нишонат метан. Мо дигар хита намебинем, ту мора намебинӣ, яка мерай тарафи хона, бо мебуроям ранги бо мошината мешинӣ, мерай. О, я бачаҳо бо ҳама вақт қатӣ сум бигире зиёдӣ. Ҳамин номерои коргар, ака, ҳамин корам эълон ка, агар илоҷиш боша, ҳама ай бачаҳои ай 20 то 35 сола, ҳамун кори чирам чӣ боша, бин. И бача кадме буда, мега ки ман 2 рӯз мерам каскад ёри чӣ бепул ватан мебарӣ? Мутаассифона, не. Хуб, бародарои азиз, Аллоҳ баракатон тия. Ба хотири Худо эфир кардем, ба хотири Худо суҳбат кардем. Самокат эсавер. Хуб, баъд 15 ҳазора нимша мегирӣ? Нафаҳмидӣ чӣ мега? Медонам, ака, 15 ҳазор. Кор чӣ шид? Ҳамо одами коргар кӣ буд, гуфт кор дорам. Чӣ кор дорӣ, бародар, навис. Хуб, э Баруҷон, я чой ки ба худо қатид видеои визов кардагиҳо ҳамад як группаи мошиники план кашидем. Оғи мо ягон қопча ор намебарем, одам мебарем, фан мекунӣ, астағфирулло. Мерава хона ту қатид. 14,000 мешава ака. Акай Муҳаммадҷон 14,000 мешава барои худат. 14,999 намешава мега. Хуб, оғуҷо шумо. Дӯстам, Алло баракат я бачаҳои Тоҷикистон меомадаги ина. Кори худтон эълон кун. Кори худта эълон кун бародарам, одами ҷош ассалому алайкум. Маро усол 6 моҳ 6 октябр рафта будем, гардонда як сол бирем мешида боша. Я сиёҳ шеринароз миём. Алло баракат ту я бачаҳо. 15,000 14,000 мона мегирем ва дига усуда кор надорем. Акай рӯзои нигоҳ кунед акаҷоно, рӯзи 17 ба 18 число тарафи Москва сафар дорем. Хоҳишмандои мерафтагӣ боша рақамҳо 904 66 77 88 занг занед. Иншалло ҳам суҳбат мешавем. Алло баракатон тия дӯстон. Ҳар чи бояд ба хотири Худо, ба хотири миллат бояд. Бародаро ҳар ҷо боша эҳтиёт кунем. Мо барои Аллоҳ мамнунем. Икромҷон шабои наз. Алло нигаҳбон акаҷон. Хуб, Худо нигаҳдор. Мегӯяд бобоҷон чӣ бетоқат шидай? Даҳанам пашм буровар. Бо як кас гап бигардан аз граница бигардан сума метиҳанд. Не, ай граница бигзаруна барои чӣ сума метиҳанд? Маза нестай. Ба ҳамон чизе ки ба ҳамон граница овардаед нимша нимша мегиранд, намедонам чанд қаша. Бобоҷон ҷавоб ти лаба акай Муҳаммад чӣ ба агар гардонда сума ҳамаша мегиред? Ки сум шума ҳамаша гирифтаи бародар? Юрист нест, юрист нест, мутаассифона юрист мебуд, пайваст мекардам, ба саволоту ҷавоб метид. Ба ёро ака асосан эфирора ҳар бегаи сахт кардан дар кор гуногун ки яъне ки духтара бидурорем як соат гап зад, баъди духтар ина шофёра, юриста, маълима. Ман граница мерам, ман Тоҷикистон мерам. Хуб, саломат. Алло баракат ключ. Алло баракату ти ягон камбуде бошад савол то ҷавоб гуфтем. Алайкум салом, Парвардигор ҳамаи моро барои суида кунад. Кадмет салом алайкум. Бахшиша бурга саволоту ҷавоб гуфтем бахшиш. Як та юрист биё. Иншалло як та юрист шӯҳрат ёфтем. Аллоҳ ҳидоятш кунад, агар сазовор боша набошад нобудш кунад ки чӣ қадр мардума фан кард. Ҳамин ой тоҷикам ман, тоҷикам ман, тоҷикам. Ҳасан шогирд дар Москва ҳамин видео чемпиона бигирем. Хуб, Музаффар Давлат. Ҳасан шогирдат дар Москва дай ҳамун видеоро чемпиона гирем. Акай Музаффар, ассалому алайкум. Бале, Ҳасан дар Москва ё ҳамин бегаи ҷои пари намедонам. Студия ёфтем, ман ай Питер бирам иншалло акай Музаффар, иншалло рақамоту ҳастанд, ҳаракат мекунем якта подкаст бикунем. Агар бихоҳӣ нахоҳӣ видео шуморо ҳам дар дасту метиҳем. Алло баракат. Бобоҷон алайкум, як масъалаи безеб ҳамин безеб муллоҳои мо барои чӣ никоҳ болои никоҳ мекунанд? Ман намефаҳмам мутаассифона. Адабгоҳи муҳаббат нозу шӯхӣ бар намедорад. Яъне ки илм аз ислом надорем, мутаассифона намедонем ин масъала. Чӯ никоҳ менанд, чӯ наменанд, ман намефаҳмам. Ман 12 сура медонам, алҳамдулиллоҳ ба ҳеҷ кор надорам. Барои мӯи сар чӣ хел дору истифода бурдӣ? Ман барои мӯи сар мӯи сара часпондам. Аиҷа чиндам, да иҷа часпондам. Як кали безеб будам, нита будам, ё боша нита будам. Кал. Валлоҳ ба ҳамаи акай Музаффарҷон, дар ҳолати студия набуд, манам ягон кор карда натунистам. Ҳозир бародаро студия кушодиян, иншалло мерем. Мошин биёвем Тоҷикистон брава бирем. Ҳозир ҳамҷа номери Тоҷикистона мондем, Шеринарохи, ина номерш куҷо шид? Ҳозир биёмаш такрорш кунам, агар удалид нашида боша. Ман вақте иҷа удалид мекунам, удалид меша Шерина. Хуб, бародаре ки Тоҷикистон рафтанӣ бидӣ, ҳозир куҷо шид? То Душанбе рафт. Номра навис, бародари Тоҷикистон рафтанӣ бидӣ, номра навис. 926 387 926 387 41 21 41 инама закрепить менам. Ина бародаро закрепить кардам. Дар рӯи экран навиштагӣ. Ака Бобоҷон падмаяк ховен дар Москва корти киҷо шид? Намедонам корте киҷо шид, намедонам. Часу часпонди мӯи сара вобаста аз кали сартона ай 70,000 то 140,000. Ай ма 140,000 шид, ну бо скидка ту мекунанд. Кадме да Питере метуне ба дили пур. Бачаҳои кадмет оғуз меде, яъне ки мере барои мӯи сар шерои нар. Аз нуи Бобоҷон гап занед то скидка ту кунанд шерои нар. Бобоҷон Бобоҷон додар биё барам Душанбе. Иншаалло мерам бародаро, бисёран самолют ҳастай, аммо ҳозираша имконият нестай. Ака ягон шиномонтаж нест Питерда ака кор кунем. Ака 7 сол оп кор дорум. Дар Питер ман намефаҳмам, дар Москва як қиёмаҷо шеринар. Ай золотой корона қарздор бошӣ мемонанд аэропорт биромадан. Ака ин моментош ҳозир ҳам бачак гап задак. Ман намефаҳмам шеринар. Бобоҷон ҳамун ҷодугари Қирғизистон рафт Тоҷикистон. Ин рафт табдай омада будай, баъд мо видеора парте бадбахта. Ҷодугара худо ҳидоят кунад. Тоҷикистон пури ҷодугараш як қисмаш Аллоҳ ҳидоятшон кунад. Эҳтиёт боше пеш ҷодугаро бачаҳо наре. Наузу биллоҳ. Вақте ки мақсад қисса мекардан, қиссаи Даҷҷола ки мегуфтанд иққа одам пайравш мешава, иққа одам пайравш мешава. Мо ҳайрон мешудем ки чӣ хел як кофир, як тае ки мисол кофир аз дурусттараш иққа мусалмон айдимаш мерава, пайравш мешава, қатъи ҳамаи ҳамроҳаш дузах мераванд. Аммо нав дар каламу дар синни 35-40 дуромадем, нав дар кала задаеста ки як ҷодугаре шук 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 кард, чӣ кор кард, ҳамитарӣ кард. Ина худо сахт нараса, кампиро, занако, бачаҳо бо мардако заношро бурдан айдимаш шидан. Бо вая ба бинам ба ӯ сеҳру ҷодуи калон, ай пара дузахта биёра, ай пара биҳишта биёра, ай пара ачаву боота зинда куна, ай пара бикша одама зинда куна. Тоба карами паноҳ бар худо, паноҳ ба худои рӯз. Валлоҳи қасам ман шӯхӣ метова, но як шахс мега ки мана ба занам гарм ку, ба ӯ духта хунукм ку. Ҷодугара бовар карда истодаем, пага ӯ даҷҷолар худо паноҳ бутия. Чӣ бовар намекуна? Ин чизе аст ки ин шӯхӣ надорам, ба худо ман шӯхӣ накарда истодам. Эҳтиёт боша ин масъало. Ҳама вақт пайрави Қуръон боша, ҳама вақт гӯш кунед олимора, олимои ҳақиқия гӯш кунед, илма таҳқирсе. Гарчанде мутаассифона мисли ман Қуръон хонда наметунем соз, яке аз ислом бо хабар нестем, таърихи ислома намедонем. Аммо бояд хатия бе Ҳоҷи Мирзо, бобои домулло Абдураҳим, Эшои Нуруддин, Эшои Сироҷиддин бародароро мо гӯш кунем то ақаллан эмон мо об бутем, пайрави ҳар чизо нашем ба худо. Ин ҷодугара дидӣ? Мега желудкам итара итараш мена, мега аку духтари бечора бридаиш, духтаиш, ӯ хакаре соз наштай, бо итариш кар, итариш кар, гу соз шиди бихебра. Соз шиди, ҳай гу ҳо чӣ хел шидим, тамом. Аллоҳ нигаҳ дора рӯзо. Ба худо механдем, ҳамиҷа ниму хариб ҳамиҷа пеш ҷодугара рафтагин. Номерота парто Ситамшоҳ. Ситамшоҳ шери нар бародари азиз. Ман ҳамиҷа номрота навис, ман худам зангат мезанам. Номрта навис шери нар. Одам ёфти? Ёфтим Тоҷикистон бародаро? Намедонам ёфт наёфт. Хуб, Ситамшоҳ рақамота нависта, ман эфир хомӯш кунам, биром бародарҷон. Одам ёфтум Тоҷикистон бародаро. Машаалло. Заур акай Заур, агар одам ёфта бошӣ, залог шо ҳазори дуҳазори шабаги пигай мега бахшиш ки чӣ шид, ман рафта натонистам. Ин моментошам шиданаш мумкин аст. Залог шабаги баъд медавам мея пигай. Маҳолои Аллоҳ ҳозир куна. Акай бо саломат бош. Чемпион хизмат рафт. Машааллоҳ, машааллоҳ. Чемпион хизмат рафт, машааллоҳ акай Музаффар. Адреси мӯи сар шинондан дар Питер адреса бугу. Хуб, Камолиддин бародар, ман дар шаҳри Санкт-Петербург ҳастам, дар улица Турку 13 корпус 1. Улица Турку 13 корпус 1. Метро Молодёжный буд, куҷо буд? Маъруф? Ман кадом метрода будам? Оғузмеда. Улица Турку 13 корпус 1. Акай Ситамшоҳ, ман шуморо занг мезанам, иншоалло, баъди эфир. Хуб, Алло нигаҳбонту, раҳмат, ки ҳамроҳи мо буде, гӯш кардед. Мо ба хотири Худо, ба хотири шумо кардем. Шуроинар, ягон бепул мошин бошад, то Тоҷикистона бар най дад. Хуб, ёфт одаме, ки бародар дар кор шава, бепул мебарам ма, барои Алло. Беҳтарин, бародар. Хуб, адреси мӯи саршинонӣ, адреси Питера бугу, ака. Э, бародарҷон, се бор шид. Улица Турку, 13, корпус 1, Оғузмед. Улица Турку, 13. Ситамшоҳ, бародар, ман ватсапи шуморо надорам. Шеринар, барои мӯи сар боша, бародари азиз, ман шуморо ҳози рақамота навиштӣ гирифтам, шози зангат мезанам. Касе дар Питери, биё, бародар, ман мӯи сар часпам, ба шарте аз граница гардондан пули роҳкироро бармегардам. Ака, ва ё бирафтан, дига саволоро бо пага ман дига мегардон, намегардон, намедонам. Бародарҷони азиз, қатшиён занг бизанед, суҳбат кунед. Шабои насб, шерои нар, Алло баракатун тия. Бо дига кормо бинем, соатам худаш 12:30. Худо нигаҳдор.